Агар ки келини суст намебудӣ, ҳама ҷо ба успеть мекардӣ. Не, апаҷон, намерам, точно рафта наметавонам. Шумо хуш вақтатонро гузаронитон. Корҳои хонаам бисёр. Хуштомонама чанд рӯз боз ки настроение шон нест. Ҳозир пурсидан бефоида, всё равно намемонанда. Барои ҳамин на асаби ваё вайрон кунаму, на асаби худама. Ақаллан 3-4 рӯз пеш маслиҳат мекардаем, мумкин ки мерафтам, лекин ҳозир уже пагоҳ точно наметавонам. Пагоҳ як гала кор дорам да. Хай, ҳеҷ гап надорад, шумо вақтатонро нағз гузаронитон. Салом гӯй хонагиҳо. Может быть, ҳафтаҳои оянда мерафтагистиам, худо хоҳад. Майлаш, нағз, ҳама ба салом гуфта монед. Ҳа, келин? Не, ҳеҷ не, апам занг задаг буданд. Хонаи модарам намебиёӣ гуфта. Ҳай ҳай накунам, агар ҳамин дар бораи ман гап задоседу, гап задоседу, гап задосед, вай гап тамом намешавад. Ман ҳамин хона будагим ба, агар ки дар бораи ман ин қадар гапҳо занед, агар ман агар хона ба набошам, чӣ гапҳое гӯед шумоли? Не, охири хеле нагӯед. Ман ягон чиз нагуфтам ку. Ҳамин намеравам, ягон хеле дигар хел карда гуфта намешуд. Имин ҳамин ман дар боло бояд монед. Хай, ҳамин будаги гапо гуфтам ку. Камтар настроение шон нест гуфтам, ягон гапи бад назадам ку. Кори хонае ки кардан ба успеть накунед, агар айби ман? Агар ки келини суст намебудӣ, ҳама ҷо ба успеть мекардӣ. Кори хонаи монда монда, ҳар ҷо, ҳар ҷо рафтан ба усто. Кори хонаи тамом кунед, баъд равед куҷо ки хоҳед. Ба фикрам, ҳамаи шумо медонед, ки ман зани хонашин ҳастам. Худо ба ҳазор бор шукр, ки модари се фарзанд ҳастам. Аз ҳамон рӯзе ки ман ба кор даромадам ба компанияи Фаберлик, бисёре аз гирду атрофи ман будаги одамҳо мана аз роҳ мезаданд, ки ин хел кор кори рост нест, ин ҳамаш дурӯғ аст. Агар ки ин хел мебуд, ҳамаи занҳо муваффақ мешуданд. Агар ки ин хел рост мебуд, ҳама ҳамин компания ба кор мекард. Хулоса, ҳамин хел гапҳо мегуфтанд. Духтаро, ман ягон каса гапаша гӯш накарда, то ҳол кор карда истодам. Худо ба ҳазор бор шукр, ки зани хонашин шуда, ман зиёда аз 300 000 рубл дар як моҳ маош мегирам. Духтаро, ин ба тоҷикӣ 30 000 сомонӣ зиёд. Дар як моҳ зани хонашин шуда, модари се фарзанд. Духтаро, ман ягон чи фурӯхта намегардам, кӯча баромада ва умуман наметавонам. Фақат ман аз хона набаромада кор мекунам. Ҳамчунин метавонам, ки ҳар яке шумо баям ёд диҳам. Духтаро, кор ягон ҷои қинӣ надорад. Духтаро, мана ман чиле ки шумо мебинед, рафта даже аз банкомат пулҳоам низ нишон додаги ҳастам, гирифтам. Шумо ҳам метавонед, ки ҳам хел пулҳои калон ба даст оритон. Духтаро, ҳамаша ёд метиҳам. Маълумоти олӣ лозим нест, донистани забони русӣ дар кор нест, кӯча ба кӯча баромада фурӯхта гаштан дар кор нест, каталогҳоя гирон таскат карда гаштан дар кор нест кӯча ба кӯча. Духтаро, шумо вақтҳои холигиҳотон ва баробари корҳои хонаатон, баробари фарзанднигоҳкуниҳотон метавонед, ки кор кунедтон боз бо телефони мобилиятон дар даст. Духтаро, ягон ҷои қиниш нест. Ҳама шумо ба шумо ёрдам метиҳем, ёд метиҳем. Духтаро, баъд маош, ба ғайр аз маошамон, ба ғайр аз оне ки мо ҳар 3 ҳафта маош мегирем, боз компания ба мо бонусҳои калони пулӣ метиҳад, ки бонусҳомон аз 10 000 сомонӣ сар шудаги аст. Духтаро, марҳамат, нависед номери ватсапи ман, ҳамаша хушрӯ карда ба шумо ёд метиҳем.